ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар диспетчак қарор дорем. аз ин тараф 112 микрорайон ва масҷиди меҳкалон мешавад. дар инҷо мактаби ҳотам пв ва дар инҷо бошад бозорчаи зарафшон ва худи зарафшону поликлиникаи 14. хонаи имрӯз замон дӯстони азиз дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёр бад гап намезанем, рафтем. дӯстони гиромӣ, худи бинои истиқоматӣ аз 5 ошона иборат аст. ҳам аз ин тараф раҳ аст, ҳам аз ин тараф ҳам раҳ мебошад. хонаи имрӯз замон дар 3 ошонаш ҷойгир аст. мана ҳамин хона мебошад. ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонага мебошад бо масоҳати 53 метри квадратӣ. 53 метри квадратӣ дӯстони азиз бе ҳисоби балкон. балкон бо тақрибан 16 квадрати дигар аст. дар 3 ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. худи бино аз 5 ошона иборат мебошад. бинои панелӣ дар диспетчак ҷойгир аст, наздикии бозорчаи зарафшон. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. хона срочно фурӯхта мешавад. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо якум, дуюм ва сеюм ҳуҷра ва дар онҷо бошад ҳамом, ҳоҷатхона ва балкону ошхона. дӯстони азиз, аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дӯстони азиз, хона дар минтақаи хуб ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. аз ҷумла мактаби ҳотам пв, бо транспортам мушкилӣ нест, бозорча, мағозаҳои хӯрокворӣ ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. боз хотиррасон мекунем, ки хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. яъне чизеро ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад. мехаред, медуред, зиндагӣ мекунед. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин сеюм ҳуҷра. ҳуҷраи хоб яъне спальня мебошад. чӣ хеле ки дидем, хона таъмири миёна дорад. дар инҷо ҳамом, термекс ҳаст, мошини ҷумашӯям ҳаст. ва ин бошад ҳоҷатхона. ва дар инҷо дӯстони азиз, ошхона ва балкон. марҳамат дӯстони азиз, минтақаи хуб аст. ва дар назди бино ҷои бозии кӯдакон, стадион ҳамаш ҳаст. дӯстони азиз, камтар болотарак бозорчаи зарафшон ва мактаби ҳотам пв. минтақаи хуб. нарх хеле ки диден, фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. нархи хона бошад 620 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 40 мебошанд. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва хона алиш мешавад бо хонае ки таъмир дорад дар новостройка назди цирк. тақрибан 50 квадрат алиш мешавад хона. дӯстони азиз, вариант дошта бошед, занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 937 145515 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.